ҳазрати Сулаймон мега қавмш қати ҷамъ шиду як хушксолӣ омад дар даврожда, як гармӣ омаду беовӣ шид, борон наборид дига. Мега мардума пеша кард, қавмша гирифту ба як биёбоне рафту, мақсад бояд дуо кунанд ай Аллоҳ ки борон буборад. Хулоса мега рафтеста буд ки дар ними раҳ мега як овози, як гирияи як мурчаро ҳазрати Сулаймон шунид. Мардума гуфт бестен, гуфт. Пеши мурча омад. Ин мурча чӣ мега? Дуо дора, гирия дора мурча. Худоё, мо ҳам махлуқи ту ҳастем. Мо аз ту масад дуо талаб дорем. Барои мо борон бидеҳ мега. Дуо кадиса гирия дора. Мурча бо ихлос. Представед мекунед бародари азиз? Ҳазрати Сулаймон қавма гуфт баргарден, гуфт борон мешава, гуфт. Баргарден, борон мебора, гуфт. Мега баргардон, қавмша омаду гуфт не ба он хотири дуои шумо, гуфт. Ин дуои мурча буд, мега ки дуо кард назди Парвардигор вай кард. Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло дуои мурчаро қабул карду борон борид. Барои ҳамин бародари азиз, мурча аннамл сура дорем мо. Бисёр дар бори мурча бо ҳазрати Сулаймон. Поделитесь история ки иншааллоҳ дар савоб куша. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ.